ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. бо риояи қонун ва зиндагӣ дар доираи меъёрҳои ахлоқӣ ҳар шахс метавонад зиндагии хуррамонаро соҳиб бошад. киҳо ба қонуншиканӣ роҳ доданд ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд манзури шумост. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. оқибати муноқиша миёни бародарон дар Мастчоҳ ба фоҷиа анҷомид. дуздро дар Истаравшан милитсия дастгир намуд. мусодираи 690 кило гӯшти ба саломатӣ хатарнок аз ҷониби милитсия. пурзур гардидани муборизат зидди қочоқчиён дар ноҳияи Ҷабор Расулов. ҷиноят ва ҷазо 7 соли маҳбас барои тасарруфи нақлиёт. шарҳи ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед ба тафсилоти гузоришҳои барнома. дар ноҳияи Мастчоҳ муноқиша байни се бародари ҳамхун ба ҳалокати яке анҷомид. муноқиша дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ ба вуқӯъ пайваста шаҳрванд Мирзоодил Ҳамдамов, сокини маҳаллаи Сомонёни ноҳия, бо истифода аз корди хоҷагӣ зарба ба қалби додари 29-солааш мезанад, ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. гузориши аввалини барнома оиди сабаби ин фоҷиаи гӯшношунид маълумот медиҳад. ин фоҷиаи хунин дар заминҳои саҳроии маҳаллаи Сомонёни ноҳияи Мастчоҳ ба қайд гирифта шудааст. се нафар узви хонаводаи Ҳамдамовҳо аз деҳаи Ревомутки ноҳия бародарони ҳамхун Мирзоодил, Баҳром ва Баҳриддин бегоҳи рӯзии санаи 23 май байни ҳам муноқиша мекунанд, ки оқибат ба дилсиёҳӣ анҷомид. дар пайи ин муноқиша умри ҷавони 29-сола Баҳриддин Ҳамдамов аз корди аз ҷониби бародари бузургаш Мирзоодил ба узви ҳаётан муҳим дилаш расонида шуда завол ёфт. сабаб чӣ шуд, ки чунин ҳаракати ҷиноятӣ берун аз одоби одамгарӣ ба вуқӯъ пайваст? ҷавоби саволро тафтишоти пешакӣ муайян карда истодааст. намедунам дардам ка зони гардан хапид ма дод гуфта одра фами давиду бурунга ҳардино ҷе сапоса бинам ки ҷе ҳардино рӯбрӯ халтид ки ман надидам коргирошна баъдан ихтошо фамидам ман мефаҳмидам кор ма мемурдам ман инор намемондам. моҷаро байни бародарон барои нигоҳубини боғ ва ҷамъоварии меваи гелос оғоз ёфтааст. аввалан муноқишаи лафзӣ байни ду бародар Мирзоодил ва Баҳром сурат гирифта, баъдан якдигарро латукуб мекунанд. дар идома Баҳриддин ба ҷанҷол ҳамроҳ мешавад. кӯшиши аз дасти додарҳо халосӣ ёфтан иқдоми носолимро ба сари гумонбаршуда Мирзоодил Ҳамдамов меорад, ки корди хоҷагиро аз дохили автомошини шахсияш тамғаи Старекс гирифта як маротиба ба тарафи чапи қафаси синаи марҳум Баҳриддин Ҳамдамов задааст, ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. сабаби корда гирифтанатон чӣ? сабаби корда гирифтан вақте зурам нарсе худам муҳофизат кунам буд, намедонам хеле фикрам. ба корда гирифта чӣ кор кардӣ? корда гирифтам назада ва вақте ки ман лағат хитма назад ҳақорат карда ман корда гардонам тарафаш. шумо медонистедме ки ҳамон корде ки шумо истифода будед агар одама занад буди мемурад? пеш аз истифода будан медонистед? не ин чизи фикр мекардам. рафтори ноҷои фарзандони як оила мусибатеро ба хонаводаи Ҳамдамовҳо овард, ки алами он барои волидайн хело ҷигарсӯз аст. аз рӯи ҳодисаи одамкушӣ нисбати Мирзоодил Ҳамдамов бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. коркарди ахбороти оперативӣ ба нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Хуҷанд имкон дод, ки наздик 700 килограмм гӯшти муҳлати истеъмолаш гузаштаро аз манзили соҳибкор мусодира намоянд. ҳамчунин соҳибкоре дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хокаи ҷомашӯии пассифатро дар борпечҳои маъруф ҷойгир намуда ба фурӯш баровардааст. амали мазкур аз назари милитсия пинҳон намонд.
фаъолияти соҳибкорӣ набояд берун аз чаҳорчӯбаи қонун бошад, зеро дер ё зуд амали ғайриқонунӣ ошкор ва ба шикасти муваффақияти тиҷорат боис мешавад. Нозирони минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳамин гуна фаъолияти паси пардагии соҳибкори инфиродӣ Суҳроб Авезов, сокини шаҳри Хуҷандро ошкор нисбаташ дар асоси моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ барои истеҳсол, нигоҳ доштан, интиқол ё ба соҳибияти каси дигар додани мол ва маҳсулот, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад, парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ахбороти ворид гардида дар хусуси нигаҳдорӣ ва коркарди маҳсулоти гӯштӣ ҳангоми санҷиши хонаи соҳибкор тасдиқ ёфт. Якчанд намуд маҳсулоти гӯштӣ муҳлати истеъмолаш гузашта, ки вазни умумияш 694 килограммро ташкил медиҳад ва 40 адад сихкабоби қимагии нимтайёр маҳсулотест, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест ва дар дохили сардхона ва яхдонҳо нигоҳдорӣ мешуд. Ба фарзияи оперативии маҳсулоти муҳлатгузашта ба гӯшти аз калла ҷамъоваришуда омезиш дода шуда, аз он қима тайёр карда мешавад ва ворди бозори истеъмолӣ мегардад. Сурхии гӯшти калла ба қима намуди тоза дода, фиреби маҳзи истеъмолкунанда мебошад. амали мардумфиребонаи боз як соҳибкори дигар, ки хокаи ҷомашӯӣ пассифати яклухтро дар халтачаҳо бастабандӣ намуда ҳамчун моли хушсифат ба фурӯш мегузошт, дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор гардид. ҷамшед Шарипов, соҳибкори инфиродӣ моҳи апрели соли 2019 хокаҳои ҷомашӯии истеҳсоли Ӯзбекистон бо номи Тирол, Шабнам ва Билманро ба даст оварда бо мақсади фиреби истеъмолкунандагон дар хонаи иstiqоматиаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти Унҷи, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ғайриқонунӣ дар халтачаҳои 280 граммаи хокаи ҷомашӯӣ намуди Беркут истеҳсоли Ҷумҳурии Халқии Чин ҷойгир намуда барои фурӯши чакана ба дигар соҳибкорон дастрас намудааст. Хокаҳои ҷомашӯӣ аз соҳибкор Шарипов гирифташуда зиёда аз 30 тонна буда, мувофиқи хулосаи маркази Тоҷикстандар дар вилояти Суғд, муҳлати истифодабарааш гузашта ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ намебошад. ҳаракатҳои сохтакоронаи фиреби истеъмолкунанда ошкор ва аз рӯи ҳодисаи ҷиноятӣ бо моддаи 294 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. милитсияи шаҳри Истаравшан ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки ҷавони 22 сола истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе нуқта гузошт. дастгиршуда дар дуздиҳои бисёр лаҳзаина аз манзилҳои истиқоматӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Хуҷанд ва Бобоҷон Ғафуров гумонбар дониста мешавад. давоми моҳҳои май ва июн дар ҳудуди шаҳри Истаравшан содиршавии 4 дуздӣ ва як ҳолати суиқасди дуздӣ милитсияро водор мекунад барои амалии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ. фаъолияти оперативӣ чеҳраи нафареро муайян намуд, ки новобаста аз ҷавонӣ таҷрибаи ҷиноятӣ дошта як маротиба барои дуздӣ суд шудааст. шаҳрванд Маъруфи Садриддин, ҷавони 22 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, меҳмони нохондааст, ки баъди озод шудан аз муассисаи ислоҳӣ вилояти Суғдро барои кору истиқомат интихоб намудааст. аммо беҳуда дар урфият одати бадро балои ҷон намегӯянд. аз рӯи маълумоти тафтишоти пешакӣ гумонбаршуда зимни қарор доштан дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва машғул шудан ба мардикорӣ 10 ҷинояти дуздӣ содир намудааст, ки зарари он зиёда аз 11 000 сомониро ташкил медиҳад. манзилҳо бо дарвозаи қулф карда шуда объекти асосии ҳаракатҳои ҷиноятист. бо ҳамин шева гумонбаршуда Маъруфи Садриддин дар Истаравшан вориди 5 манзили истиқоматӣ воқеъ дар ҷамоатҳои Пошкент, тасарруфи пули нақд ва телефон дар маҷмӯъ 950 сомонӣ, қалъаи Калон дуздии маблағи пулӣ ва тилловорӣ ба маблағи умумӣ 3600 сомонӣ, Зарҳалол тасарруфи дучарха бо арзиши 600 сомонӣ, ба ҳамин монанд дуздии дучарха бо арзиши 450 сомонӣ аз маркази шаҳри Истаравшан ва суиқасди дуздӣ дар ҷамоати деҳоти Гули Сурх аз чапдастиҳоест, ки милитсия ба қайд гирифтааст. ҳамчунин се ҳолати дуздии дучарха аз даромадгоҳ ва саҳни ҳавлиҳо дар шаҳри Хуҷанд, ҳамин гуна далел дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва як воридшавии ғайриқонунӣ ва тасарруфи тилловорӣ ба маблағи 4000 сомонӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷабор Расулов кирдори ҷиноятиест, ки ба гумонбаршуда Маъруфи Садриддин нисбат дода мешавад. дуздиҳо ошкор ва дар асоси моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, воридот ва содироти молу маҳсулот бе гузаштан аз қайди гумрукӣ метавонад ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳам ҷиноятиро дар пай дошта бошад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов дар ин самт нишондиҳандаҳои хуб дошта, давоми 5 моҳ 30 чунин ҳолатро ошкору ба қайд гирифтанд.
бо истифода аз гузаргоҳи ғайриқонунӣ ва берасмиёти гумрукӣ ба тоҷикистон воридот ё содироти молу маҳсулот аз қаламрави он кирдори ғайриқонуниест ки шаҳрвандони алоҳида барои ба даст овардани даромади пулӣ меъёрҳои бо қонун мустаҳкам гардидаро халалдор месозанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов давоми 5 моҳи сипаригаридаи соли равон 27 далели ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва як ҳолати ҷиноятӣ берасмиёти гумрукӣ ва пардохти боҷи давлатӣ тариқи қочоқ ворид намудани маҳсулотро ошкор намуда маводҳои тафтишотӣ ба расмият дароварданд. сӯзишворӣ, ангишсанг, навъҳои гуногуни нуриҳои минералӣ ва маҳсулоти хоҷагии қишлоқ предмети асосии ҳуқуқвайронкуниҳост ки қочоқчиён аз ҷумҳурии Қирғизистон ба Тоҷикистон ворид намуда дар ҳудуди маъмурии ноҳияи Ҷаббор Расулов аз тарафи кормандони мақомоти милитсия боздошт шуданд. Масалан, ин ҷавон дар автомошина зарфи худсоз насб намуда ғайриқонунӣ бе гузаштан аз назорати гумрукӣ сӯзишворӣ ворид менамуд. зимни воридоти 1600 литр сӯзишвории дизелӣ боздошт гардида нисбаташ маводи маъмурӣ тартиб дода шудааст. аз рӯи маълумотҳои оперативию тафтишотӣ қочоқчиён бо мақсади дурӣ ҷустан аз пардохти боҷи давлатӣ пинҳонӣ аз расмиёти гумрукӣ бо истифода аз нақлиётҳои мутобиқкардашуда ва роҳҳои касногузар чунин кӯшишҳоро анҷом медиҳанд, ҳолон ки дар урфият беҳуда намегӯянд ки бори каҷ ба манзил намерасад. барномаро идома медиҳем. дар суди шаҳри Хуҷанд ҷавони 27сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ки дар ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомобил бидуни мақсади тасарруф айбдор дониста мешуд, ба муҳлати 7 сол аз озодӣ маҳрум намуданд. гузориш аз мурофиаи судӣ. кирдори ба ҷомеа хавфноки сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Азамов Музаффарҷон Мирзоҷонович ки аз ҷониби мақомоти милитсия моҳи марти соли равон барои ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомобил ё дигар воситаҳои нақлиёт бидуни мақсади тасарруф дастгир шуда дар асоси қисми 3 моддаи 252 кодекси ҷиноятӣ айбдор дониста мешуд, дар маҷлиси ошкорои судӣ ки дар бинои суди шаҳри Хуҷанд доир гашт тасдиқи худро ёфт. Судшаванда Азамов ба ҳайси шӯяндаи воситаи нақлиёт дар нуқтаи шустушӯи автомошинаҳо воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд фаъолият дошта, санаи 8 март сабукрави тамғаи Opel Zafirае ба сокини шаҳри Хуҷанд тааллуқ доштаро қабул менамояд. бегоҳии худи ҳамон рӯз тахминан соатҳои 23:40 дар ҳолати сархушӣ калиди воситаи нақлиёти мизоҷро аз коргари дигари нуқтаи мазкур бо ибрози суханоне ки гӯё сабукрави худаш бошад гирифта дидаю дониста ки барои идораи автомошина шаҳодатномаи ронандагӣ надорад, бе иҷозат ва розигии соҳибмулк автомошинаро идора карда дар километри 82 шоҳроҳи Кони Бодом Ғафуров Деҳмой бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста чапа мешавад. дар натиҷаи чунин ҳаракати ҷиноятӣ автомошина осеби техникӣ бардошта ба соҳибмулк 13100 сомонӣ зарар ки барояш зарари калон ба шумор меравад расонида шудааст. баъди анҷоми тафтишоти пешакӣ ҳаракатҳои ҷиноятии Музаффар Азамов дар суди шаҳри Хуҷанд баррасӣ гардид. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя ҳолатҳои сабуккунанда ва вазнинкунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. Под асоси моддаҳои 78, 332, 336, 338 қисми 239, 44, 44, 48, 59 кодекси мурофиаи ҷинояти ҷумҳури Тоҷикистон суд ҳукм кард. Азамов Музаффарҷон Мирзоҷонович бо моддаи 252 қисми 3 банди айни кодекси ҷинояти ҷумҳури Тоҷикистон гунаҳкор дониста ба бо ин қисми модда ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 7 сол бо адои ҷазо дар кунои истори дору низомаш посуд таъин карда шавад. сазовори ҷазо танҳо он нафаре мегардад ки дар амалу рафтори ӯ аломатҳои таркиби ҷиноят дида шавад. бо ҳукми суд 7 сол аз озодӣ маҳрум гардидани судшаванда далели он аст ки ӯ дар содир намудани ҷиноят гунаҳгор аст. тавре дар барномаҳои қаблӣ иттилоъ дода будем, Саиди Моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ амали ғайриқонунӣ буда метавонад боиси ҷалб гардидан ба ҷавобгарии ҷиноятӣ шавад. амалҳои харобовари боз 2 моҳидорро милитсияи шаҳри Гулистон ошкор сохт. Саиди Моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ заминаи воқеист барои кам гардидани захира ва нобудшавии ин намуд ҳайвоноти обӣ. аз 15 март то 15 июн давраи тухмгузории моҳӣ буда муҳлатест ки бояд моҳидорон аз Саиди Моҳӣ худдорӣ кунанд. тавре далелҳо нишон медиҳанд на ҳама чунин муқаррароти манъкунандаро риоя менамоянд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон рафти чорабиниҳои пешгирикунандаи оперативӣ дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик 2 моҳидор шаҳрвандон Алиев Дилмурод ва Акмал Ғоибов сокинони шаҳри Гулистонро ки дар бевақтии шаб бо мақсади сайди
حرکتی غیرقانونی موهی با استفاده از قایق رزینی وارد آبانبار گردیده در راه‌های حرکت موهی و جایهای تخم‌گذاری توری موهیداری گذاشته به جمع‌آوری موهی مشغول بودند بازداشت نمودند. از موهیداران قایق رزینی و 82 عدد موهی نمود نقره موهی که 42 کیلو و 800 گرم وزن دارد مصادره شده است. موهیداران با رعایت نکردن قاعده‌های موهیداری طلبات ماده 230 کدکس جنایتی را خلالدار ساختند. یادرس می‌شویم که وقتی معیارهای اکولوژی رعایت نمی‌گردد به نابود شدن ثروت‌های طبیعی آورده می‌رساند. موضوع دیگر ҳангоми дораи воситаи нақлиёт хатои як нафар метавонад боиси фавти одамон ё зарари вазнини ҷисмонӣ гирифтани онҳо шавад. дар ин бахши барнома оиди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг маълумот дода эҳтиёткориро ба иштирокчиёни ҳаракати роҳ тавсия медиҳем. сарфи назар намудани қоидаи ҳаракати роҳ ва беинтизомӣ ҳангоми дораи воситаи нақлиёт омилҳои ба садама мусоидаткунандае мебошанд ки ҳамарӯза мо шоҳиди он мешавем. барои ронандаи боинтизом маълумот оиди чунин ҳодисаҳо эҳтиёткориро тавсия медиҳад. ҳафтаи гузашта дар минтақаи суғдии шоҳрои душанбеи хуҷанд чаноқ 2 садама бо оқибати марг рух дода риштаи умри 3 нафарро канд. санаи 9 июн дар километри 172 шоҳрои ҳудуди ноҳияи шаҳристон ронандаи 22-солаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry Ҷасур Абдуллозода истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе аз сабаби нуқси техникӣ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба тарафи рости роҳ баромада чапа шудааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёт зани 70 сола сокини ноҳияи Файзобод дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётии фоҷиавии санаи 10 июн дар километри 188 шоҳрои Душанбеи Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ноҳияи шаҳристон ба қайд гирифта шудааст. дар ин нуқтаи шоҳро бархурди сабукрави Opel Vectra рақами қайди транзитияш V2434T07 таҳти идораи ронанда Мансур Эгамқулов истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки аз самти ноҳияи Айнӣ ба самти шаҳри Истаравшан ҳаракат мекард ба автомашине аз муқобил ҳаракаткунанда воситаи нақлиёти тамғаи Саманд таҳти идораи ронандаи 48-сола Фотима Сафарова сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе боис гашт ки аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ронандаи автомашини Саманд ва мусофири ҳамин сабукрав марди 44 сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расанд. ҳамчунин дар ҳодисаи мазкур воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra дар як самт бо автомашини Саманд ҳаракаткунанда зарари техникӣ бардоштааст. омили ҳодисаи роҳу нақлиётӣ сабқати нодуруст ва ҷойвазкунӣ бемаврид гуфта мешавад. бо мақсади коҳиш додани вазъи садаманокӣ пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ ки метавонад ҳар лаҳза ҳодисаи роҳу нақлиётиро ба вуҷуд биёрад, нозирони бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон низоми бо мароми ҳаракат дар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди маъмуриро бо хизматбарӣ дар хатсайрҳо, таъмини тартиботи ҳуқуқӣ ва баргузории амалиётҳои самтӣ аз ҷумла амалиёти маданияти шаҳрдорӣ бо ҷалби дигар хадамотҳои мақомоти корҳои дохилӣ таъмин менамояд. ошкор намудани қоидавайронкуниҳои дағал ба мисли беҳуҷҷати ҳуқуқи ронандагӣ ва дар ҳолати мастӣ идора кардани автомашина самти фаъолиятерест ки аз нозирони бозрасӣ муайян кардани чунин ҳолатҳо талаб карда мешавад. дар ин самт ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Бӯстон фаъолияти назаррас дошта давоми 5 моҳу 10 рӯз 24 далели идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастиро тибқи талаботи моддаи 332 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ ҳуҷҷатгузорӣ намуданд. барои чӣ боздошт намуданд шумо? برای همون ماسک بودم کدام طبقه وسطای نقل اداره میکنید؟ طریقه پیونه شدم از حقوق رانندگی 5 سال محروم کردم سوده و 15 روز 15 شبانه روز محروم کرده شدم. суд ҳукм баровард шумо ба ягон зарар дорад ҳамин ҳукм баровардест? او ضرر دارد برای زندگی کمتری دشوارتر می‌شود. самаранокии амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки дар соли равон марҳилаи дуюми он аз 25 май то 25 июн аз ҷониби мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд тибқи нақша ташкил карда шудааст ва сафарбарии дақиқи гурӯҳи корӣ дар самти риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ боис гашт ки дар ҳудуди шаҳри Бӯстон беинтизомии 5 ронанда ки дар ҳолати мастӣ автомашина идора мекарданд ва боз дигар қоидавайронкуниҳои ҳаракати роҳ ошкор карда шавад. инчунин дар ин давра 6 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт берақами давлатӣ, 67 ҳолати вайрон намудани қоидаҳои таваққуф, яъне дар ҷойҳои номуайяншуда беназорат гузошта рафтани воситаи нақлиёт, 15 ҳолати намояни техникӣ солона нагузаштани воситаи нақлиёт, 10 ҳолати вайрон намудани қоидаҳои сабқат ошкор карда шудааст. инчунин дар давраи гузарондани чорабинӣ 26 ронандагоне ки бо рақамҳои сафед бо фаъолияти мусофиркашонӣ машғул буданд
با آنها رقم‌های زرد مسافرکشانی با جلب هیئت شخصی شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان به آنها داده شد. 5 ронандаи дар ҳолати маззӣ боздошта бо қарори суд барои дидаву дониста вайрон кардани талаботи моддаи 332 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ дар баробари ҳабси маъмурӣ ё ҷарима ба муҳлати 5 сол аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт маҳрум карда шуданд ки чунин қарор ба манфиати ронандае ки таъминоти зиндагиаш аз рӯи ҳамин касб аст нахоҳад буд. яке аз омилҳои пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқи миёни наврасонро мақомоти милитсия дар ташкил ва баргузории мусобиқаҳои варзишӣ медонад. бо ҳамин мақсад бо ибтикори мақомоти милитсияи шаҳрикони бодом дар ҳудуди маъмурӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ доир карда шудааст ки ба ҷалби ҷавонон ба варзиш замина гузошта баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат менамояд. хадамоти пешгирии ҳуқуқи вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом дар радифи дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва нақша чорабиниҳо баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи ҳуқуқи вайронкунӣ ва ҷинояткорӣ байни наврасону ҷавонон сокинони ҳудуди маъмурӣ давоми як ҳафта силсила чорабиниҳои варзишиву маърифатиро ташкилу баргузор намуд. мусобиқаҳои варзишии dastavî дар намуди волейбол, футбол, баскетбол ва тенниси рӯи миз миёни наврасону ҷавонон ва муҳассилини коллеҷҳои тиббӣ, омӯзгорӣ ва технологӣ доир карда шуд. зимни оғози ҳар як мусобиқа дастандаркорон ҷавононро ба касбомӯзӣ, бурдани тарзи ҳаёти солим, хизмат ба нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. гуфта шуд ки ояндаи дурахшони давлату миллат аз ҷавонони боғайрат, рӯҳану ҷисман солим ва соҳибкасб вобастагӣ дорад. даври ҷамъбастии мусобиқаҳои варзишӣ дар қасри фарҳанги мошинсозони шаҳри Конибодом бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва муассисаҳои таълимӣ бо тантана баргузор гардид. дар ҷамъомади тантанавӣ нафъи мусобиқаҳои варзишӣ таъкид гардида, вобаста ба муаммоҳои ба ҳаёту фаъолияти ҷавонон алоқаманд аз қабили қонуншиканӣ, оқибат ва натиҷаи шомилшавӣ ба ҳизбу равияҳои ғайриқонунӣ муҳокимаронӣ сурат гирифт. ва бори дигар дастурҳои раҳнамонсози пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бурдани ҳушёриву зиракии ҷавонон бо мисолҳои воқеӣ таъкид ёфт. тамоми ҷоизадорони мусобиқаҳои варзишӣ ва нафароне ки дар баргузории чорабиниҳо саҳм доштанд бо сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти корҳои дохилии шаҳри Конибодом сарфароз карда шуданд. ҳамчунин ба ҷавонони фаъол, аъзоёни гурӯҳи авангард барои ҳамкорӣ бо милитсия ва бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни ҳамсолон ҷиҳати пешгирӣ аз ҷинояткорӣ тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. то эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд ҳеҷ кас дар содир намудани ҷиноят гунаҳгор ҳисобида намешавад. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза ва маълумоте ки мо таҳиягарони барнома хостем баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ онро манзури тамошобӣ намоем. зиндагӣ якмарон буда наметавонад. омезиши шодиву ғамро таҳаммул ва дар ҳама шебу фарози он сабур бошед. то дидори навбати хайр.